салом бинандагони азиз ва хуш омадед ба барномаи сархатти рӯйдодҳо. имрӯз 28 декабр аз он мегӯем, дар ҳоле ки эмомалии раҳмон ва Владимир Путин дар Санкт-Петербург мулоқот карданд, дар сафорати Русия дар душанбе аз афв шудани 120 000 муҳоҷири туҷик гуфтанд. сӯзиши ҳокими ноҳияи Ботканд бо раиси ноҳияи Исфара барои таҳқиқи ҳодисаҳои ахири назди марзӣ. Маълум шуд ки чаро мақомоти амниятиву интизомӣ интернетро дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон барқарор намекунанд. Хабарҳои дигар низ ҳаст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон хабар медиҳад, ки то 29 декабр дар як қатор ноҳияҳои кӯҳистонии тобеи ҷумҳурӣ ва дар ҳудуди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон хатари фаромадани тарма вуҷуд дорад. Бинобар ин сокинонро мебояд ҳушёру эҳтиёткор бошанд, аз рафтан ба манотиқи хадарзо, ҷамъоварии ҳезум ва шикор худдорӣ кунанд. Ба ронандагон тавсия дода шудааст, ки қабл аз сафар оиди вазъи роҳҳо бохабар гардида, ҳангоми ҳаракат дар қитъаҳои кӯҳӣ фосилаи байни мошинҳоро риоя намоянд. имрӯз дар шаҳри Санкт-Петербург нишасти ғайрирасмии сарони кишварҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор мешавад. рӯзи гузашта эмомалии раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, ки бо ҳадафи ширкат дар ин нишаст ба Русия рафт, бо Владимир Путин, президенти ин кишвар, мулоқот дошт. дар ин дидор Путин аз 45% афзудани рушди ҳамкориҳои иқтисодиву тиҷоратӣ миёни ду кишвар ёд карду, эмомалии раҳмон бори дигар таъкид намуд, ки Русия шарики асосии тиҷоративу иқтисодии Тоҷикистон боқӣ мемонад. мавзӯи муҳоҷират яке аз дигар масъалаҳои гуфтугӯи ду раҳбар будааст. Владимир Путин гуфтааст, ҳудуди 1 миллион нафар аз Тоҷикистон дар Русия муваққатан кору зиндагӣ мекунанд. теъдоди зиёди муҳоҷирони тоҷик дар Русия ба таври ғайриқонунӣ фаъолият мебаранд ва мавриди истисмори бераҳмона қарор мегиранд. Садҳо тан аз онҳо ҳар сол дар пайи ҳодисаҳои нохуш ва беморӣ ҷон медиҳанд. дар соли 2020 аз Русия ба Тоҷикистон 300 тобути муҳоҷирони тоҷик оварда шудааст. русия 120 000 зодаи Тоҷикистонро, ки аз ҳаққи вуруд ба ин кишвар маҳрум буданд, авф кардааст. ин рақамро дирӯз Алексей Егоров, намояндаи вазорати корҳои дохилии Русия дар Тоҷикистон, зимни нишасти хабарӣ эълон кардааст. хабаргузории ТАСС менависад, авфшудаҳо нафароне мебошанд, ки барои қонуншиканиҳои ночиз мамнуъулвуруд ва ё запрет гирифтанд. ба қавли Егоров, аксарияти муроҷиатҳо ба сафорати Русия дар Тоҷикистон марбути ҳамин мавзӯъ будааст. амнистияи муҳоҷирони тоҷик дар чорчӯби созишномаҳои дар моҳи сентябри имсол имзошуда сурат гирифтааст. намояндаи вазорат афзуд, шаҳрвандон метавонанд қабл аз сафар номи худро дар сомонаи сарраёсати масоили муҳоҷирати вазорати корҳои дохилии Русия тафтиш кунанд. раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода ахиран аз чанд қисми низомии шаҳрҳои Исфараву Конибодом дидан карда, бо низомиёни хидматчӣ гуфтугӯ кардааст. Аҳмадзода аз ҷумла аз Дидбонгоҳи сарадӣ, Санҷидзор ва Комендатураи қушунҳои марзии Кумитаи амнияти миллӣ боздид намудааст. Дидбонгоҳи сарадии Санҷидзор дар марз бо ноҳияи Лайлаки Қирғизистон қарор дошта, моҳи ноябри соли 2022 ифтитоҳ шудааст. Аҳмадзода дар суҳбат бо ҳайати шахсӣ ва афсарону сарбозон гуфтааст, қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон аз имтиҳонҳои сангини таърихи гузашта ба нирӯи пурқудрати мудофиавӣ табдил ёфтанд. ӯ бо ишора ба паёми имсолаи президенти Тоҷикистон аз ваъдаи афзоиши маоши хидматчиёни низомӣ дар ҳаҷми то 25% ёдовар шудааст. бо ҳадафи ба эътидол овардани вазъ дар минтақаҳои назди марзӣ, ҳокими ноҳияи Ботканди Қирғизистон бо раиси ноҳияи Исфараи Тоҷикистон мулоқот кард. Учкунбек Жорбоев гуфтааст, онҳо ба созиш расиданд, ки ҳодисаҳои чанд рӯзи ахирро якҷоя таҳқиқ кунанд. ба ҷуз ин, барои пешгирӣ аз шиддат гирифтани вазъ дар арафаи ҷашнҳои соли навӣ якҷоя чораҷӯӣ хоҳанд кард. барои амалӣ кардани ин созишҳо, кормандони полиси ду кишвар фаъолияти якҷоя мебаранд. мақомоти қирғиз хабар доданд, ки рӯзи 26 декабр назорати марз бо Тоҷикистонро пурзур карданд. мақомоти тоҷик ба ин иддаои ҷониби Қирғизистон вокуниш накардааст. вале рӯзи 24 декабр Кумитаи давлатии амнияти миллӣ марзбонон ва шаҳрвандони Қирғизистонро дар амалҳои иғвоангезона муттаҳам карда буд.
یک مقامدار قصری سفید میگوید در زمانی که نگرانی‌ها از تشنج در اوکراین افزایش یافته است، 10 ینور مذاکرات امنیتی آمریکا و روسیه دایر می‌شود. به قبل سخنگوی شورای امنیت ملی قصری سفید در این گفت و شنید نظارت اسلحه هسته‌ای و وضع اوکراین بررسی می‌شود. همین منبع می‌افزاید که به احتمال زیاد واخوری‌های جداگانه هیئت روسیه با پیمان ناتو در تاریخ 12 ینور و با هیئت سازمان امنیت و همکاری در اروپا 13 ینور برپا خواهد شد. پیشبینی می‌گردد که در این مذاکرات تجمع نیروهای روسیه در مرز با اوکراین و طلب کفالت‌های امنیتی روسیه و از جمله خودداری از توسعه پیمان ناتو در سمت شرق مطرح شود. کشورهای غربی از آن نگرانند که روسیه امکان دارد به خاک اوکراین تجاوز کند. مسکو این نگرانی را به اساس نامیده اوکراین و پیمان ناتو را به دسیسه بازی متهم می‌کند. برمیگردیم به تاجیکستان. فراموز ارگاشف حقوقشناس و عضو کمیسیون 44 میگوید مقامات امنیتی و انتظامی تاجیکستان به آن خاطر اینترنت را در ولایت مختار کوهستان بدخشان برقرار نمی‌کنند، زیرا بیم دارند که گروه‌های جداگانه در اروپا اهالی را به نزاع‌های نو می‌کشند. در این باره ارگاشف بعضی اپلوس از قبل رهبر ولایت و نمایندگان مقامات خبر داده است. دسترسی به اینترنت پس از اعتراض‌های 25 و 28 نوامبر در پی کشته شدن گلبدین زیوبکов ساکن نویه رشدقلعه در جریان عملیات نیروهای قدرتی قطع شد. ارگاشو گفته است وضع در بدخشان واقعا هم متشنج است، چون که مقامات تحقیق کشتار گلبدین زیوبکov را به کندی پیش میبرند، در حالی که برعکس نسبت ساکنان پرونده های جنایتی خیلی زود تشکیل گردیده و قضیه هایی که به کارمندان مقامات داخل دارند اصلا تحقیق نمیشوند. هفته گذشته نمایندگان کمیسیون 44 در یک مراجعتنامه از رستم امامعلی رئیس مجلس ملی درخواست کرده بودند که وضع بدخشان را زیر نظارت خود بگیرد، اما تاکنون به این مراجعتنامه پاسخی نشده است. алишер ҷалилови 28 сола ним ҳимоятгар ва капитани дастаи истиқлоли душанбе беҳтарин бозигари соли 2021 эълон шуд. дастаи футболи истиқлол зери раҳбарии шорух саидзода сардори раёсати ҷустуҷӯи ҷиноӣ вазорати корҳои дохилӣ ва аз дӯстони рустами эмомалӣ раиси шаҳри душанбе амал мекунад. барои дарёфти ин ҷоиза алишер ҷалилов аз ду довталаби дигар ним ҳимоятгари клуби марказии варзишии артиши душанбе фатулло фатуллоев ва ҳамлагари дастаи истарафшани шаҳри истарафшан илҳомҷон баротов пеш гузашт. алишер ҷалилов барои дуюмин бор аст ки барандаи ҷоизаи беҳтарин бозигари сол мегардад. рӯзи гузашта додгоҳи перми русия шаҳрванди тоҷикистон шоҳназар шозафаровро ба ҳабси абад маҳкум кард. шозафаров ба куштори бераҳмонаи ҳамсари ҳомилааш шабнами 21 сола ва падараруси 48 солааш муҷрим шинохта шуд. додгоҳ ҳамчунин маҳкумшударо ба пардохти беш аз 9 миллион рубл товон ба ҷабрдидаҳо вазифадор намуд. бино ба хулосаи тафтишот ва додгоҳ шозафаров 3 феврали имсол дар шаҳри перм аввал ҳамсарашро кушта, сарашро аз тан ҷудо мекунад ва баъдан дар рӯи ҳавлии бинои истиқоматӣ падар арӯсашро бо тақрибан 60 зарби корд ба ҳалокат мерасонад. кушташудаҳо дар ноҳияи тоҷикободи минтақаи рашт зодгоҳи духтару падар ба хок супурда шуданд. мақомоти абузаби пойтахти имороти муттаҳидаи арабӣ аз 26 декабр ба шаҳрвандони 73 кишвар аз ҷумла тоҷикистон иҷоза доданд ки вақти сафар ба ин шаҳр аз карантини ҳатмии вобаста ба пандемияи коронавирус озод бошанд. мақомот дар тоҷикистон мегӯянд вақтҳои охир дар ин кишвар ҳодисаҳои олудашавии нав ба коронавирус ба қайд гирифта нашудааст, вале бисёриҳо ба дурустии омори расмӣ бовар надоранд. мақомоти имороти муттаҳидаи арабӣ ёдрас мекунад ки пеш аз нишастан ба ҳавопаймо ҳар мусофир бояд ПЦР тести коронавирусро супурад. душанбе бо абузаби парвози мустақим надорад ва мусофирон тавассути хатсайрҳои транзитӣ метавонанд ба ин шаҳр сафар кунанд. бинандагони азиз, акнун бароятон дар бораи қурби асъори хориҷӣ дар тоҷикистон иттилоъ медиҳам. бонки миллии имрӯз 28 декабр 1 доллару 11 сомониву 30 дирам нарх гузоштааст, 1 евро ба 12 сомониву 77 дирам поин омадааст. нархи 1000 рубли русӣ 153 сомониву 6 дирам таъин шудааст, ки низ нисбати дирӯз 20 дирам камтар мебошад. дӯстони хубам, бо ҳамин нашри навбатии Сархатти рӯйдодҳоро хулосагирӣ мекунам. сипос барои ҳамроҳӣ. 3 соат баъд шумо азизонро дар барномаи ахбори озодӣ интизор хоҳам буд. рӯзи хуб дошта бошед.